وانا لمدح محمد ابو بكر صديقين، وانا لمدح محمد ابو بكر صديقين. نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق، إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا لمدح ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадем ба блоги имрӯзаи мо. дар ҷанчи хеле ки мебинен ма бо кадбоногӣ кардистам. Барои бегаҳа камтарак хонума тайёр кардистам ба каду бениҳоят нағз мебинам. инҷа хонумои мо тайёр шид. се руғанак карда хел тинкак бисёр гӯем чанд қабат напечондум. амин 2-3 қабат мепечонам хонумара, ғавси бада нағз намебинам. хеле бамаза мебиёяд. барои мантоваркҳо ҳар дафъа ки ман видео мекунам мепурсанд, доставка ҳастай духтаро? ҳама точкаҳои Россия доставка мекунем. имена шаҳрои Россия, Тоҷикистон мутаассифона доставка надорем. барое ки транспортни компанияҳо катироӣ мекунем, мо фақат имена даруни Россия ва ё доставка мекунанд. надёжниан, хушрӯ гарантияш кати бурда мерасонанд то ҳамо шаҳртона. бинен хонумои ма чӣ хел бамаза омадан, аппетитни. ягон майда намечаспад духтаро. хо мантӯи кадугӣ мекунен, шумо гӯштин мекунен, фарқ надора. даже руғанам накунен, намечаспад духтаро, беҳад нағз. заряд телефони ма тамом шид, фонари кашмард. кадоме ки хурдаиста бошад, иштиҳои таом ба мо низ ҳамчунин. набинен духтаро, чӣ хел листи ма тоза, ягон майда начаспида. ба боварӣ метавонем ки заказ кунем духтаро. фирмаи ОМС турецкия, набори каструлошам ҳастай, чойникшам ҳастай, блинницашам ҳастай, ҳамаш ҳастай духтаро. духтаро, распаковка чек хариди имрӯзаи мо. так, як пакет бурдам. оқай намештагиз гуфта ки дута пакет шуда тоги 80,000 рубл. ҳар рӯза чизе ки дар кор мешава. сета нон гирифтам, ҳар рӯз нона свеж мегирем. мо ҳам фруктирам ҳар рӯз мегирем, бо папакаш тамом мешава. банан гирифтам бисёртар. инҷа так, сметана, пиёз, помидор. ин пакет монда вкусняшки. шир, кефир, чипсы. Медонам ки вредния, не ки хидмам наъзмедонам. мен фақат ё зелен дорша мегирам, ё ки ям хел сметана ва зеленяко кинзакати. булишка гирифтам куда. так, якта бульон ролтон гирифтам. инҷа чизеам рехтай чокодай. ана ин кафидай, йогурт кафидай. хай асалнишам мебарам. в общем духтаро, хариди имрӯзаи мо. семечка гирифтам, баъд тухм гирифтам, мевагӣ абло ҳечиро нахарам. ай мевагӣ банана вообще намехара. груша кам яке вақтҳои меша ки хушбтия мехара. так дига ягон намуд фруктия намехара. ози ай намехурдестай. ҳар рӯз дуташ мегирам. амин сато 11, баъд ябитогу сато 4-5 якташ мехара. тамом. баъд каша тайёр мекунам, кашаи молочный. ям як қошақам хара майли. авқота нағз мебинам, авқоти домашний хидмат чизе ки тайёр кунем, мисали авқот кам мегирем, метим шӯрбо боша, макарон боша, чизе боша, савзиёша метим, картошкаоша метим мехара.
ассалому алайкум духтаро, рӯз бахайр. Созина макаса нағзин. Ина рӯз як рӯзи офтобии шаҳри Тюмень. ҳаво бениҳоят нағз, хунук невқа. уже баҳор истестай. барфуро бинед тоза кардиян. ма яду чи заказ кардагиам. Валберис рафтестам. рафтам заказома гирам. баъд пекарни дар омада бояд ки багет гирам. багет барои салати вай. салати сезар тайёр мекунам. худо хоҳад ҳама чиз харидам. чанд рӯзаи вай намеёбам. багети бори как душанбеда як тарабхонаи зебо даштагӣ будем. қати директоро ҳамҷода хӯрдагӣ будем. маззаш айдаҳанам намерава. бениҳоят ба мазза буд. ҳама салат ранги ҳама мегум тайёр кунам худам. ози рафта заказома гирам. баъд пекарни медирам. агар бори как наёбам багет ягум халепа ягум намедонам ягум намуд мегирам. мебарам кусочек мекунам. тайёр мекунам. ака бо супермаркети калон наравам. бача калонима дадаш бурда ки ғам натия. ман гуфтам барин ман кору макунам. ин салата ман як ҳафташ тайёр карданем. ане тайёр кунам. супермаркет ҳам нарафтам. яки ҳаминҷа овуши фрукти харид кардам. банан хали самбуса овардиам. ҷада тоҷикоан слаёни на фатир хай багет гирифтам. сосискаи халиал гирифтам. чӣ гирифтам бо хамаи чайда заказомай валберис гирифтам. маша як пакет булушка гирифтам куда бо. наку тарафи хонаша гад мекунем. духтаро барои салати сезар ба мо дар кор мешава. ин хали капуста магазинда бинен ҳастай. ана помидори чили, майонез, гӯшти мурғ ва сухарие ки ё худтон тайёр мекунем ё мехарем, фарқ надора. баъд сир моцарелла. рости гап ман ягон чи интернет тамошо накардам. чизе ки аям пеши худам ба фантазияи худам придумат кардам. ози ҳамаш аралаш карда тайёр мекунам. чизе ки шава. хоб ба мазза шава, хоб ки хӯрдаш нашава. ҳаминҷода ба фикрам ки ман хато кардам. бояд аввал вая капуста намак карда вай мекардам. ягон хеле переправа карда чира майонеза аралаш карда вай мекардам. якҷоя мекардам. баъд мурға қати сухарӣ меандохтам. камакак хел аралаш карда уже сервировать мекардам. да уже мегирифтам тарелкада. ма вақте ки ҳамаша якҷоя андохтам. ҳамон сухариҳое ки ман сушид кардагӣ будам. ман сухарира батона борикак резид кардам. бридам корчакативо сковородкада камтар рай додам. тафт додам чтобы қуқак шава. камтар переправа андохтам. перец андохтам чтобы ба мазза шава қуқак шава. ранги сухарӣ шава. баъд бо дар охир ма якта бодарингам добавид кардам. неки ба ҳар ҳол маззаш хушрӯ омад. салат ба мазза омада. вақте ки бо сухарӣ вай боша қуқак боша бо маззаш дига хелай. баъдам ин листи салат яко минорам камтарак переправа карда вай кунен. намак карда отдельно аралаш кунен. баъд дига чизора добавид карда слегка перемешивать мекунен. уже вайда тарелкода уже мегирен. болошта баъд сира хел мегзаронен тёрка. дар обшиям камтар меандозен. дурнушта сир. инҷода шавҳарам гӯшт овардан. як-ду рӯзит гӯштмон тамомшудагӣ буд. ози маъка шута тоза карда майда карда ҷобаҷо мекунам. штатифам мутаассифона вайрон шудага. барои ҳамин хел айду монда телефона видео карда натонистестам. ба фикрам ки неприятное тамошо карданаш видеои ман бисёри бад меҷима. иншалло ки ба қариби заказ кардагим штатиф мебия бо видеои мотивациони видеои нағзай пешай. инҷода заодно пеши пекарни кати гузаштиян ай нонбои хонаи ширин, нонбои хонаи калон нони гармакаки танарӣ овардиян. гармакака нав ай танаркандагӣ. инам хел бисёр овардан. хай мумкин як-ду рӯз бирасона кӯдако хонада ки ҳастанд. зимистона бисёртар нон мерава. ана инҷа бо колбаса гирифтиян кӯдакода. нодирҷон қатиш ки буд
ин нотиҷон беҳад статистикаро нағз мебина. Мумкин ҳамун дадаша маҷбур карда ки бигӣ атак хичон уқа нағз небинан, шавҳарам намехаран. Рейд ка мешава ки калбаса статистика гиран. Ана ин соки вай газированӣ лимонад беҳад бамазаи хунакаки хушрӯ. Базада арзонтарай. Обычный магазини ош фрукта қиматаи 150 рублей немайдаак. Даҷа дахтаро заказма айпон буда чи давида када рафта овардам барое ки як куртка заказ кадаги будан ҷураи шавҳарам. Ози шавҳарам гирифта мебара соҳибаш даметия даётон боша куртка заказ кадаги будам шавҳарамда ози кушода нишонтон метиям ва ё дидиян маъқул кадиян ам курткаи шавҳарма айкиҷо заказ карди нағз хушрӯ качизаш нағз мадам якта заказ ка гуфтиян ма гирифтам заказ кардам қадини заказом. Ина ҳамаи ҳамин заказои ма 50 балл дашти дахтаро. Ина бинед дутта подгузники барои бачама, зубной паста, шотка, нами чизое ки ягомчи бо ина заказ мешава. Ҳамаша якҷоя карда заказ мекунам. Бисёре мегӯянд ки шумо блогерен, шумо пул дорен, заказ мекунед, мо якҷо дорем занои хонашин. Марам ранги шумо зани хонашин будам. Ҳамин корро сар кардам дахтаро. Марам ягон кас пул намедод ки ҳар дафъа ки 5000 10000 аз худ эконом карда заказ сабират карда ман заказомо мекардам. Ина имрӯз айоликам бемалол чизе ки бихоҳам заказ мекунам. Бо ҳамурам эконом мекунам. Ина бинен ма ҳар рӯз коробка чиз заказ намекунам. Чизе ки дар кор заказ мекунам дахтаро. Ина рексоно пад заказан, шампуно пад заказан. Ана чи аст бо зубной пастао пад заказан дуташ хай барои хонаи хидмон. Куртка пад заказай. Инои ҳамаша заказ кадагиян боз шавҳарам бурда метиян. Баъд инаи хай жидки мела ин собунову инаи ватни палочки инаи ҳамашон барои ҳамин хидмон нохи. Ҳамиро сера уну ма инча заказ накунам ай магазин мерам мехарам дахтаро. Инаи курткаи гуфтагим беҳад аҷоиботе качестваш дахтаро. Нағза какай. Қауси вай несте ки гарм шави неудобно боша михел утеплёния қауси бад несте дахтаро. Ина бинед хитон бо ҳам кнопка дора, ҳам замок дора дахтаро. Ина бо миёнша бинед хеле резинкаҳай хушрӯ меистад ҳамда. Инами упаковкаи подгузники як упаковкаш ма кати мегирам, ма кор ки мекунам ма да арзонай 1100 чанд рублай. Ай магазин мерим ҳамуно чанд баробар қимат мехарем дахтаро. Магазин мода олик наметия, магазин мода бонус наметия. Интернет магазини Фабелик мода олик бонус метия дахтарои азиз. Кам боша хитонда боварӣ дошта бошен. Як бор дар ҳамин соҳа хитона санҷен, ба сабр шавен дахтарои азиз. ҳамин қазанои тоҷик ҳама ютуб, инстаграм ҳама ҷо Фабелик гуфтест. Неужели ки камтарак шишта фикрда назанед шумо ки ҳама қаводамо Фабелик гуфтест, кор кардестай. Ин ҳамин кор ягон фоида доштагист ки ҳамино кор мекунанд. Агар ки фоида надошта боша ҳамақа занои тоҷик кор мекунанд ва ҳамақа реклама мехаранд. ҳамин рекламаҳо ҳамаш пул катия дахтаро. Ягон кас моро бепул реклама намекунад. ҳамаи вай пул катия. ҳамаи ҳамин оянда чанд баробар шида духтаракода бармегарда ки ҳаминҳо меҳнат кардестан, реклама хардестан, командаҳошона ба қувват кардестан, уже дар хона шида ҳар як 21 рӯз ойлики стабил намегиранд дахтаро. Кадоме ки расход кадагиай гирифтестай уже ойли гирифтестай. Бо раҳи бепул бе ягон расход командара калон кардан ҳастай ки рушнои шумо кор мекунем дахтаро. даъват мекунем ба ютуб, ба тариқи инстаграм, ба тариқи телеграм дахтарои азиз. даъват мекунем занои хонашина ба кор. Группаҳо ҳастай мусулманская одежда, группаҳои просто суҳбат ҳастай ки рӯзои дароз мешинанд занои тоҷик суҳбат карда дар группаҳо. ҳамонро бекоран даъватшон мекунем, кор мекунанд, дар зиндагишон як чи пешравӣ мекунанд, як сум даромад хичон мешава. беҳтарин мешава як чизи дар кори хичон фарзандшона мехаранд. ин ҳамихел дахтарои азиз. вообщем барои маълумоти пурра гирифтан дар номерои ман нависем. бо ма дар ватсап шуморо пурратар када соддатар када мефаҳмонам ки шумо уже чӣ кор кардантона медонед. ай тоҷикистон ма директор дорам, ай Қурған, директор дорам ай Душанбе, директор дорам ай Ёвон, директор дорам ай Москва. ай ҳама ҷо директорои ма ҳастад дахтаро. дар ҳама гӯшаи канори Тоҷикистон, Россия коргарои ма ҳастад, директорои ма ҳастад ки кор мекунанд. инҷа да дахтарои азиз барои
дар кори ман халал нарасондани Нодирҷон. имрӯз бачаҷонда як телефон заказ кардем. ман ин видео дар омадам заказ кардам. шавҳарам папутӣ гирифтан овардан. барои дар кори ман халал нарасонданашон. дадашам ҳозир интернетда кор мекуна. компютер кати вақте ки дар сари компютер мешинанд, кӯдако ҳар сеш давида меранд ки давай игра ягон бозӣ монда да ягон чизмон тамошо кунем гуфта. ман ки телефони худам да кор мекунам, дадаш ҳам телефон да кор мекуна, ҳам компютер да кор мекуна. хай телевизор ҳаста, кӯдако да телевизор неинтересна. ина бинен вақте ами сёнка кардани мара штатив ма чихеле ки гуфтам шикастагия, камакак ним кола карда мондам ша скотч карда ки видео кунам шумода. ҳамурам жамондестан ҳозина пеши мамада ғам додиста Абдулло. чанд рӯз ҳеч хеле гуфтам мазаш неста хонада гирип шидагия. ай рӯз душанбе иншалло ки садик шурӯъ мекунам бо имсол ака выпускникиян. ай ҳозир уже специалистҳоро барен гузарен, ин специалиста гузарен ва иша гузарен гуфта запис кардесем. в общем дар хона чанд қашид Нодирҷон. ай рӯз душанбе ака иншалло ки ният дорем садик роиш кунем. бисёр телефон ака наметимшон ки чашмошда зарар дора. як телефон пеш будаи шавҳарам хушрӯ кор намекард, мечаспид. телефона бисёр ки истифода барӣ уже ай кор мемона, як сол 2 сол баъд ай кор мемона. ҳамаро додага будем шаки баъд вайрон шид дига баъд дига телефон нагирифтем. бисёр кӯдако медонем ки телефон доран, планшет доран. кӯдакои ман надоштани хе аввал ами телевизор боша ё ки ягон телефони мара камтар мегирифтан ё кай дадаша. ҳозир ҳардумон ки кор мекунем телефонда дига вай нестай. телефони бекор нест гӯем. камтар як вақташа мегзара, камтар ғамтиш камтар меша гуфта гирифтем. ҳаш ба ҳамин телефон мешава, додарша ғам наметия. манам спокойна кор макада метонам. ина ака настройка када додам телефонша, ака вақташ хиш мера мультикоша тамошо мекуна. тамошобинони азиз, барои кор кардан дар компания Faberlic маълумоти олӣ дар кор нест. забони русиро донистанам дар кор нест. фақат телефон ва интернет, WhatsApp дар кор аст тамом. ҳама нозикиёи кора мо шумота меомӯзем. ҳастаи духтаракои дар командаи ки хондаву нависта наметавонанд, неки ҳамин кора пеш бурдестанд. барои чӣ ман ҳар дафъае ки видео мепартом дар каналам занҳои хонашинро ба кор даъват мекунам. барое ки дар командаи ман 2000 занҳои тоҷик кор мекунанд. видеоҳои мара 15, 20 ҳатто 30000 тамошобино ҳастанд ки тамошо мекунанд. аз ҳамин маълуме ки ҳама тамошобинони ма ҳоли мумкин як решенда омадагӣ нестанд. ҳоли мумкин фикр кардесанд ё ки ҳоли шавҳарошон розӣ нестанд. иншалло ки ман ҳар видеомда шуморо даъват кардан мегирем. дар командам 2000 коргар дошта бошам, 15000шон мекунам иншалло. салом духтарои хушрӯ, бонувони нозанини саҳифаи ман боз ҳам бо як хушхабар дар сторис мебароям. шумо Юсупова Ситораро мешиносед? мешиносед? шунидагие дар бораш зиёд. сторисҳои чандин блогерода дидагед. Ситорабону рекорд задааст. барои чӣ гӯед? чунки тӯли 1 сол аст кор мекунад. дар давоми 1 сол рӯз элитни директор аст. дар зери дасташ 2000 коргар дорад. маоши калон мегирад. бо ҳунару маҳорати худ ӯ бори дигар исбот кард ва моро қоил кард ки дар ҳақиқат кор дар ширкати Faberlic ин кори беҳтарин аст ва касоне ки дар ин ширкат ба кор меоянд аз кори интихоб кардаашон розиянд. ман фикр мекунам нафарое ки ба гурӯҳи Ситорабону Юсупова ба кор меоянд пушаймон намешаванд. ӯ ҳамроҳи худ шуморо ба пеш ҳаракат мекунонад. ҳам хел бо суръат тез ҳаракат карда ба зинаҳои баланди директорӣ рафта мерасед. ва ҳозир як наворо мегузорам. каме маълумот дар бораи Юсупова Ситора аст ва боз унҷа порчае аз унвонгирияш аст. бубинед чӣ қадар шодӣ мекунад, номи ватанро, номи тоҷикро баланд мебардорад. аҳсан ба чунин занони гурдофарид. хулас гулдухтарони азиз, марҳамат ба гурӯҳи Ситорабону биёед. ӯ бо ҷону дил шуморо қабул мекунад, корро ба шумо меомӯзонад, ёд медиҳад. шуморо интизор аст. Лидеры, подтвердившие 4 звания. Ура! Юсупова Ситора, Юсупов Неймджон.